یک دو سه. салом алейкум бародарҷону, салом ҳама подписчикои Автолайф да. Суроб ҳастам дар хизмати шумо. имрӯз як видеои аҷоиб барои шумо мешава. ҳама каса дастгирӣ мекунем. дастгирӣ чия? як дута мошинчо овардагим барои шумора таги палатка да. мо ҳамира барои хирсан шидани шумо кадесем. условия пир астояй. угадат мекунӣ ки дар таи ҳами палатка кадом маркаи мошинай як чихоли пеши пешай магазини Автолайф метавонӣ биёй бибарӣ. як та полики пеши пеш, ду таи дига ин ҳами палаткое ки ғавсан тагош начос доранд барои подписчикои. бача фурсатай даст натекие боронай майда боронай дар торикума барои шумо ҳамира ташкил кардем. просто шумо дастгирӣ кунед, дар видео лайкора бизанед, угадат кунед ки кадом маркаи мошина. ай пеш биё сиёмкаш ки сиёмчик, ай у тараф бира пешш битова. пешш битова. бо иса биё, ай тараф биё, ай тараф биё, ай бардимаш бигӣ. дур бира 05 дамон, 05 дамон, ай дур бира. кадр хишру биёя. 05 дай. ҳа? ина хай бо ай қафоам нишонтон метам. бача бигӣ ки мегиранш мошина. мошина не охи приза мегиранд. ай Автолайф. иденуш. и яки мошина, ин ай даи мошина бародарҷонои ман. иш даи мошин. ишам каси биёам соҳиби ҳам приз мешава. як чихоли пеш пеш, як ана полик, як палатка, дута палатка, як чихол, як полик Автолайф метавонем бием бибарем. биё биё ай пеш биё ай пеш ҳар душак бигӣ кадри кишру биёя. биё сиёмчикохие бача тез тез биё. ай дур бира 05 ай мардаш биёя. чихелай? ҳа? девонаша хидиров зинда бошӣ бародари азиз барои дастгирӣ. так што мошинчора каси дар комментария ёфт. ман якта комментариётонам мехонам бародарои азиз. касе ки якм мешава ҳамин мошина угадат мекунам менависа. ва ман хоҳиш мекунам фақат як мошина бинависонем. бестен фикр кунем. баъд места як минут пас ин мошина менависа, он мошина менависа, анам хелиш безебай. ба ҳамун хотир бестак фикр кун чи мошинай угадат ки сразу дар комментария бинавис. аввалин нафаре ки менависа соҳиби ҳам призо мешава. хай мошина май пеш гирифтиё? хай мебинем ҷа се нафар ёфтак, мисол агар якм ёфтанд наши як чихоли ҳатста метем ба полик метем дута палаткара ҳам хел метавониш қил соҳиб приз мешин. так што дастгира фурӯмӯш накунен. касе ки угадати соз мекуна бародарҷоно хай соҳиби ҳам хел призо мешава. чихоли пеш ки чихоли якним ҳазорай, полик 600 сомон, пристави ки 2,5-3,000 сомон даст соҳиби приз мешин. ҳами палаткаи чи набоша 250 сомон ҳастай. соҳиби дута палатка. бача и барои шумо ай кӯшиш мекунем ки ҳам хеле видео зиёдтар шава, дастгириё кишид, бо ман ҳам хеле корро зиёдтар мекунем барои шумора бародарҷоно. саломат бошед, худованди меҳрабон ҳама нигоҳбон бошад. касое дар чихолу полик аксессуар даркоранд медонен ки ҷо биен ҳатман ба Автолайф биен. ман доставка ба тамоми шаҳри Тоҷикистона дорам. сифатҳои хуб ҳамаи маркаи мошина чихолу полик ҳаст. ягон камбудӣ нест. фақат биё ца ба Автолайф пуло намешава. айф мошина палатка биза дидагӣ бинакуна кайф. бачаи борона биёй ба худо роҳат кардесам дар торику вегаи шомай. инами якта майда борона мумкин ки дар камера биёям. анами барои шумои бародарҷонои ман дастгирро фаромӯш намекунем. угадат кунем тез тез. худо ҳама нигоҳбон боша. иншоалло ки бо видеои нав ба нав ҳама рӯза кӯшиш мекунем барои шумо пешкаш бигардонем. саломат бошен. раҳмат барои дастгиритон.
салом. Инҷа магазини Автолайфай. Барои тамоми маркаи мошинои шуморо мо чихолу, полика, аксессуар дорем. Марама чихолуро тамошо кунем бародарҷонои ман. Байнушон кожа, аликантара, латаги, гричка ҳамаи маркҳо ҳастад. Поликоро бинед ки полико якум сорт омадагиак. Палатка барои болои мошинои шуморо. Ҳамаями барои шумо охноро ба кира меорем, барои клиентҳомона. 800 сомонӣ сар мешавад то 1500 шабгин дорум. Номери ма дар рӯи экран аст, WhatsApp дорум. Бинависонед, дастафка барои подписчикора бепулай. Тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистон равон мекунем. WhatsApp дар менависонед, ман каталоги чихолора, поликора равонтон мекунам. Ва он нафаре ки мехоҳанд метавонед мошинотонам биёред, бо дар инҷа метавонед ки бичаспонед битем. Поликора бинед, Toyota Corolla, Camry, свети сияҳу, сериву, зарду, IKEA K50, Lexus, Hyundai Avante, Sonata ҳамаи маркаи мошинота дорем. Сифатҳои хуб бо нархҳои дастрас дар Автолайфай. Биё ту ба Автолайф, пулут намешава ҳайф. Мошина фасон бикар, душман бина кина кайф. Сифатҳои хуб бо нархҳои дастрас, худат медонӣ ки ҷодай. ҳатман ба Автолайф биё. Худованди меҳрабон ҳама тани габон бошад.